Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписасаро пахш кунед. Хуб, имрӯз мо бо шумо саволҳои экзамени патентро кор карданашро давом мекунем. Хуб, чӣ хеле ки медонед, пеш ман видео кардагӣ ҳастам, варианти 1 ва 2-ро кор кардагӣ будем бо қати шумо ва дар он ҷо гуфта будам ки ҳамагӣ 6 вариант аст гуфта. Ва мутаассифона аз ин чанд рӯз пеш, яъне 1 июл, баъзе тағйиротҳо дуроварда шуд. Яъне боз 5 варианти дигар дар саволҳо илова шуд. Яъне варианти 7, 8, 9, хуб 10 ва 11. Ҳар як вариант хуб 20 савол дошт пеш ва ҳозир бошад агар баъзе иловаҳо карда шуда, ҳамин вариантҳои нав. Хуб, чӣ хеле ки мебинед, мисол гирем, агар варианти 9, варианти 9 зерсавол дорад. Яъне саволи якум ва саволи дуюм ки аудирование аст, дар инҷа яъне аудио гӯш мекунед. Хуб, ино хуб мисол аудио гӯш мекунед, зерсавол дорад. Дохилаш ба як саволи дигарӣ ҳаст. Дигар саволҳош, дигар вариантҳо бошад агар зерсавол надорад. Хуб, умуман мо бо шумо имрӯз варианти 3-ро кор мекунем ва иншааллоҳ варианти 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11-ро низ 9, 10, 11-ро низ барои шумо дар ҳамин YouTube канал бепул видео карда иншааллоҳ мебарорам. Албатта барои ман вақт даркор аст, но ман кӯшиш мекунам барои шумо ин корро тезтар видео карда барорам, то ки шумо албатта омӯзед, ёд гиред. Ва ман ба Google дуромадам ва навистам ки экзамен барои гирифтани патент гуфта бисёр сайтҳо баромад. Ба ягонтаи шумо совет наметиҳам. Ин сайтҳо ҳамаш бинед, якта варианти якумаш шуда мондагӣ аст. Вот, допустим, варианти панҷумаш подписка қатъи аст, пулакӣ аст. Совет наметиҳам ягон вақт ин хел сайтҳоро надороед, кор накунед, зеро ки як бор карта дар инҷа регистратсия кардед, яъне платит кардед, мумкин баъд аз боз ҳамин сума аз картон снимат кардан гирад. Ба ҳамин хотир ин корро накунед. Ман китобашо дар Telegram гузоштагӣ ҳастам, барои ин ба Telegram дуроед ва школа Л нависед дар ҳамин ҷа. Чӣ хеле ки мебинед, хуб закрепит карда Телеграмда мондагӣ ҳастам. Саволҳои нав қатъӣ скачат кунед ва аз ҳамунҷа бепул дар китоб хонда тайёрӣ бинед. Хуб, имрӯз мо бо шумо хуб ссилкаи Телеграм канали мо дар описании ҳамин видео низ ҳаст. Дохили ҳамин таги ҳамин видеоро бинед, описание ва ссилкаи Телеграм канал ҳаст. Дохил шавед, китобро скачат кунед. Беҳуда ҳар хел сайтҳо ба дуромада платни харида пули зиёдтира сарф накунед. Бепул китоба гиред, тайёрӣ бинед, қак хонед, я вақтҳои холигӣ, ҳамин шабо 1 соат, ним соатӣ иншааллоҳ мегузаред. Ин қадар душвор нест. Мо бо шумо кор мекунем. Бинед, аз ин сайт мо бо шумо ҳозир кор мекунем. Хуб, сайти бениҳоят хушрӯ сохта шудагӣ аст ва дар ин ҷа мутаассифона дар ин ҷа низ подписка қатъӣ аст. Хуб, дигар саволҳошо нишон наметиҳад. Но он чизое ки пока что варианти 3-ро кор карда истодем, варианти 3 бепул аст. Барои ҳамин аз ҳамин ҷа варианти 3-ро бо шумо видео мекунам ва дар дарсҳои дигар, дар видеоҳои дигар аз дигар сайтҳо дигар вариантҳоро низ албатта харида бошадам, барои шумо видео мекунам. Хуб, рафтем биёед имрӯза видеоро сар мекунем. Итак бисёр гап задам. Барои чӣ кӯшиш карда истодам ки шумо шутоби пулотонро беҳуда сарф накунед, зеро ки ҳар як сайт ба дуромада данныҳоятон назанед агар дар оянда проблема шуданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир фаҳмондам гузаштам. Хуб, якум дуюм савол ин аудирование аст, яъне аудио ҳаст. Дар ҳамон экзамен дуромад дидам, ҳама хел мешавад. Агар ки саволи коғазӣ набошад, агар компютер қатъӣ супоред, агар дар ҳамон ҷа аудио аст. Ҳамин ҷа аудиоро гӯш мекунед ва аудио ва гап дар бораи чӣ рафта истодааст, дар ҳамин вариантҳо интихоб мекунед. В кинотеатре, в магазине, в гостинице. Дар кинотеатр, дар магазин ё ки дар хуб меҳмонхона шумо интихоб мекунед. Хуб, биёед ҳозир аудиоро гӯш мекунем. Аввал савола мехонем. Гуфтааст ки прослушайте диалог и определите, где происходит разговор. Выберите правильный ответ. Диалогро гӯш кунед ва интихоб кунед, яъне муайян кунед ки гап, яъне ҳамин суҳбат дар куҷо шуда истодааст. Хуб, биёед диалогро бо диққат гӯш мекунем. Сейчас вы будете выполнять задание по аудированию. Задания и тексты прозвучат 2 раза. После каждого прослушивания текстов
у вас будет время для выполнения и проверки заданий. Все паузы включены в аудиозапись. Остановки и повторное воспроизведение аудиозаписи не предусмотрены. Задание 1. Прослушайте диалог и определите, где происходит разговор. Выберите правильный ответ. Здравствуйте. Мне нужен одноместный номер на 3 дня. К сожалению, свободных номеров нет. خب بیایید اول پورا میفهمونم. در دیالوگ گفته شده است که خب وقتی که آودیو را همین خیل کلوچت کردید شما نباید رنگ من دوبار سه بار خیل ستاپ کنید که شد این اوجه ممکن که در بعضی جایهای دولتی ده اوجه خطا حساب شود، زیرا که در خود همین دیالوگ دو بار تکرار می شود. در همین آودیو دیالوگ دو بار تکرار می شود و در دیالوگ گپ درباره گستینسه رفته است. گفته است که منبع جای خواب در کار است و گفته است که در ما جای خواب خالی نیست، یعنی در مغازین جای خواب نمیپرسی، در کینотеатр جای خوابم نمیپرسی. با همین خاطرم در اینجا گپ درباره گستینسه رفته است. شما ویبر میکنید в гостинице. خب варианти خب سه را دیده استودیم. سوال یکم جوابش в гостинице. خب باز یک چیزا ببینید، ممکن شما اگر екзамен равед ممکن همین سوالا салакак дигар хел шуда биёяд. Чӣ хел дигар хел шуда меояд? Просто ҳамин савол, ҳаминҷа агар обши 220 савол гирем, агар ҳамин якта аст, 220 обши якта савол аст. Просто онҳоро ҷойҳоша алиш мекунад. Яъне аз варианти 2 мегирад ба варианти 3, аз варианти 3 ба варианти 4, ё ки худи ҳамин варианти яга саволоша аралаш мекунад. Аз боло поён мекунад, аз поён боло мекунад. Шумо мумкин путаца кунед. Ба ҳамин хотир дар вақте ки ҳозир мо кор мекунем хатти шумо внимательно нигоҳ кунед, внимательно ҳамин саволора вақте ки ман мехонаму ҷавобоша кор мекунем, ҳамин чиза внимательно бинед, агар шумо дар вақти кор кардан иншааллоҳ ягон хатоги намекунед. дар инҷа ёрдам подсказка мондаги аст, мақсад пахш кардед, агар дар шумо инҷа нишон медиҳад бо забони ӯзбекӣ ва тоҷикӣ чи ҳамин гап примерно дар бораи савол маълумот медиҳад. хоб дальше меравем. خب وارنتی یک را کار کردیم توی سوال یک را. زبان روسی را کم و پیش میدانید، میفهمید، بعضی لغت ها را میدانید، اما گپ زدن نمیتوانید. این ویدیو برای شما است، با دقت تماشا کنید. شخصانی که زبان روسی را کم و پیش میدانند، لغت میدانند، گراماتیک را خوب میدانند، اما گپ زدن نمیتوانند، من برای آنها کورس آموزش زبان روسی را شده هستم، یعنی کورس آنلاین забони русӣ. бо кӯмаки ин курс дар муддати 3 моҳ шумо ба забони русӣ гап заданро меомӯзед. дар курси мо ҳама намуди дарсҳо ҳаст. дарсҳои грамматикӣ, луғатҳо, ибораҳо ва аз ҳама хубаш дарсҳои живои разговорни клуб бо муаллимаҳои забони русӣ. яъне дар як гурӯҳ 10 нафар шуда бо муаллима бо забони русӣ суҳбат мекунед. ҳамаи ин дар курси 3 моҳаи мо ҳаст. агар хоҳед ки ба курси 3 моҳаи мо иштирок кунед ва албатта дар муддати 3 моҳ ба забони русӣ гап заданро омӯзед, ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум аст ба телеграми мо муроҷиат кунед ва бо мо забонро хеле зуд омӯзед. варианти 3 ро ҳозир қадди шумо мо кор карда истем. Саволи дуюм, ин низ аудирование аст, яъне гӯш мекунем. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ. خب اعلان رو گوش کنید و انی خونید که همه اعلان در کجا شده است. خب رفتیم. 2. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ. Внимание! Наш банк изменил время работы. Теперь банк работает до 21 часа. خب گفته است که внимание. банки мо гуфтааст вақти кориашро иваз кард. Анакнун банки мо то соати 21:00 бегаҳӣ кор мекунад гуфтааст. Савол омадааст ҳамихел. Теперь банк будет работать до 9 часов вечера, как обычно, до 21 мая. Аҳамият
до 21 мая гуфтаест, то 21 май. Хел не, как обычнаям не. Ҷавоби дуруст якумаш аст. Ҳамин 21 мондагӣ аст дар он ҷо ки соати 21 гуфт. Не ки дар ин ҷо бо 9 хеле нишон дод. Ҳамин как пуйдуд мекунад. Не ки шумо бо диққат хонед агар мефаҳмед. То соати 9 бегаҳӣ гуфт. Хоб, значит ҷавоби дурусти мо до 9 часов вечера мешавад. Саволи дуюмро ҷавобашро низ фаҳмидем. Ана акнун меравем қати шумо ба саволи сеюмба меравем. Эълонро хонед ва ҷавоби дурустро муайян кунед. Осторожно, эҳтиёт шавед. Опасная зона. Хоб, ҷои чӣ мегӯям? Опасный. Тоҷики. Биёед ҳамин хел примерно тарҷума кунем, чтоб главное ҳама фаҳмид, чтоб вақти зиёдтира нагирем. И так уже ай 10 минут зиёд шуда рафтааст аст. Ҳоли мо сеюм савол дем. А так дар он ҷо 17 саволи дига аст. Хоб, вы можете увидеть это объявление. Шумо метавонед ин эълонро бинед, ёки ҳамин хел чизҳо нависта мемонад, ки дар ҷое ки ремонт рафтааст, дар ҷое ки стройка рафтааст, менависад опасная зона. Хоб, мо ин хеле чиза дар куҷо мебинем? Дар стройка мебинем. Штоби ки ягон ғиш нағалда, ягон чиз нашавад, яъне ягон хоб ягон фалокат нашавад, агар нашавад гуфта ҳамин хел знакҳо мешавад. Значит ҷавоби дуруст на стройки мешавад. Дар стройка, дар сохтмон, дар автобус намешавад ин хел чизҳо. Хоб, ана акнун саволи 4 ба гузаштем. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Хоб, текстро хонед ва ҷавоби дурустро интихоб кунед. Яъне читение аст, хонда ҷавоб медиҳед. Меня зовут Лейла. Номи ман гуфтааст Лейла. Сегодня утром мы с сыном ходили на экскурсию по городу. Мо имрӯз саҳаре гуфтааст бо писарам ба экскурсия шаҳрӣ рафтем. Весь день была хорошая погода. Тамоми рӯз ҳаво хуб буд. Мы гуляли до самого вечера. Мо то бегаҳӣ сайру гашт кардем. Пришли домой поздно. Ба хона дер баргаштем. Ана акнун савол ҳамин хел аст. Лейла духтарак вернулась домой. Яъне гуфтааст ки ҳамин Лейла, Лайло гӯем агар, кай ба хона баргашт. Дар ин ҷо чӣ гуфтааст? Мы гуляли гуфтааст до самого вечера. Мо то бегаҳӣ сайру гашт кардем. Мы пришли домой поздно. Мо ба хона дер омадем. Значит днём намешавад. Днём ин рӯзона, утром ин саҳарӣ, вечером бошад агар ин бегаҳӣ аст. Значит дар ин ҷо ҷавоби дуруст ҳамин вечером мешавад. Хоб, яъне Лайло ба хонааш бегаҳӣ баргашт. Зеро ки то бегаҳа, то шаба дар кӯча сайру гашт кард бо писараш. Давайте мо дальше меравем. Ҷавоби саволи 4 вечером мешавад. Хоб, дар ин ҷо як ҷои навистан аст. Видите слово гуфта нависта мондагӣ дидед? Лейла водитель чи. Хоб, ҳамаша баровардагӣ аст. Хоб, прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Алишер, яъне текстро хонед ва ҷои ба ягон хоб калимаи партуфтагиро нависед. Алишер приехал из Узбекистана. Алишер водитель. Алишер аз Узбекистон омад. Алишер ронанда аст. Выпишите нужное слово в анкету. Калимаи даркорро нависед. Как вас зовут? Меня зовут гуфтааст Алишер. Хоб, откуда вы приехали? Аз куҷо омадед? Я приехал из Узбекистана. Кто вы по профессии? Шумо бо соҳатон чист? Яъне касбатон чист? Дар ин ҷо менависед. Бинед сразу подсказка нишон медиҳад ноутбук. Ҳисоби ки эҷа ҳаст нишон медиҳад. Хоб, водитель чӣ ба? Барои он ки дар ин ҷо уже ҷавоб ҳаст. Бинед. Алишер водитель, яъне Алишер ронанда ҳаст. Дар боло аллакай пешакӣ гуфтамон барои шумо. Чтобы шумо фаҳмед ҷавобро. Фақат шумо мехонед, дар ҳама вариантҳо бовар кунед, ман ҳама вариантҳоро изоҷот карда биромадагӣ ҳастам. Саволо айнан ҳамин хел аст. Саволо бениҳоят осон аст. Ҷавобаш дар ҳамин ҷо истодааст. Мисол Алишер повар, например, Самад ё Самандар из Таҷикистана и он повар, либо и он строитель. Ҳамин хел ҷавобаш ҳаст айда мақсад. Ҳамин ҷо бинед, внимательно нигоҳ кунед, ҳамин ҷо ҷавобаш ҳаст. Просто ҳамонро копировать кунед. Я ҳарфи хато, ҳамин як знака кур кунам агар, уже это хато ҳисоб мешавад. Ба ҳамин хотир як знака монед, яъне
точ ба точ, буква ба буква копия кунед. хоб варианти сера мо кор карда истодем. Саволи панҷумаша ҷавобаш водитель мешавад. Мо ба саволи шашум мегузарем. Саволи шашум уже аз русский язык, агараш хато накунам, сар мешавад. Или намедонам, аз литература. Да, аз литература. Хоб, Александр Сергеевич Пушкин родился летом. Да, хоб, Александр Сергеевич Пушкин таваллуд шуд дар тобистон, июн. Бинед, ҳаминҷа худаш ҷавоб аст. Чӣ ба барои он ки медонанд ки инҳо нест, мо рӯззабон нестем, по-любому мо забони модари мо нест. Ба ҳамин хотир ба мо ҳамин қадар содда карда гуфта мондагист. Дар ҳамин ҷо уже ҳаста летом, дар тобистон. Июн ин уже тобистон аст. Сентябр тобистон, терamo январ ин зимистон аст. Агар ҳамира фикр кунеду хуб, агар диққат қатӣ хонаед, саросима нашавед, уже ҷавобиша меёбед. Шашуми июн. Шашуми 6 июня мешавад. Хоб, саволи шашуми июн мешавад. Мегузарем ба ҳафтум савол. Я люблю, ҷои партотест, хорошую музыку. Читать, яъни сурудро читать намешавад, смотреть намешавад, слушать мешавад. Читать ин хондан, смотреть ин нигоҳ кардан. Яъни я люблю слушать хорошую музыку. Ҷавоби дуруст слушать мешавад. Хоб, саволи ҳафтума кор кардем. Хоб, скажите, есть семья? Скажите, вы, вам, у вас. Вы шумо, вам ба шумо, у вас шумо. Нест мешавад, яъни шумо доред. Таҷо гуфтаст, скажите, шумо оиладор ҳастед ё шумо оила доред? Яъни ҷавоб ҳам хел мешавад. У вас есть семья? Шумо оила доред? Хоб, ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. У вас. Саволи ҳаштум буд. Мегузарем ба саволи нӯҳум. Вы не можете работать в России. Шумо дар Россия кор карда наметавонед. Ҷои партофт аст. Не получили разрешение на работу. Шумо дар Россия кор карда наметавонед, барои он ки шумо хоб патент нагирифтед, разрешение, иҷозатнома нагирифтед. Хоб, барои он ки ба русӣ тарҷума кунем, потому что мешавад. Катори кадомаш мешавад, чтобы дигар хел тарҷума мешавад. Дар инҷа барои он ки хоб тарҷума мешавад потому что. Вы не можете работать в России, потому что не получили разрешение на работу. Ҷавоби дуруст аст, бародаро. Ҳафтум савола ҷавобиш ҳамин хел аст. То есть бахшиши зиёд нӯҳум савола ҷавобиш буд. Салпутит кардам. Хоб, даҳум саволи мо ҳамин хел аст. 23 февраля в России празднуют. Рӯзи 27 феврал дар Россия ҷашн мегирад кадом праздник? Хоб, праздник весны и труда ин хато накунам 1 май аст. Бале. Ден России ин низ 12 июн аст, ҳамин хел аст. Ва ден защитника Отечества ин рӯзи артиши миллӣ аст. Значит, ҷавоби дуруст ҳамин аст. Тоҷикистони ҷашн мегиранд кам-кам. Хоб, рӯзи 27 феврала. Хоб, диден, ишаманиқ аст. Даҳум савола ҷавобаш. Ана мо ба саволи 11 мегузарем. Какой город Российской Федерации называют второй столицей России? Кадом шаҳри Россияра пойтахти дуюмаш ҳисоб мекунанд ёки мегӯянд? Называют. Екатеринбург, Владивосток, Санкт-Петербург. Конечно, Санкт-Петербург. Ира ба фикрам Петр ҳама медонад. Ба ҳамин хотир ҷавоби осон аст. Саволи 11 ҷавобаш Санкт-Петербург. Дашт меравем, ратои ман. Бародаро, лайкора монед, фикротонро дар комментария нависед, зеро ки чизо барои мо хеле ҳам муҳим аст барои пеш рафтани канали мо, видеои мо. Хоб, саволи 12 бошад агар ҳамин хел аст. Противником России в Отечественной войне 1812 году была, яъни хоб, душмани Россия дар ҷанги ватанӣ соли 1812 сол ки буд? Яъни кадом давлат буд? Яъни соли 1812 Франсия ба, яъни Наполеон ба Россия ҳуҷум мекунад ва ин нест ҷанги ватанӣ ёки ҷанги барои хоб русо як бузург ҳисоб мешавад. Ба ҳамин хотир яъни Наполеон ки хоб аз Франсия буд, значит душмани Россия дар ҷанги соли 1812 Франсия ба ҳисоб мешавад.
хоб мо меравем ба саволи 13 ҳафта саволи дигамон. Содружество независимых государств, яъне СНГ была создана. СНГ кай барпо шуд, кай ташкил ёфт, ҳаминро аз мо пурсида истодааст. хоб ҷавоби дуруст соли 1991, соли 1612 не 41 не 1991, баъд аз оне ки СССР пош хӯрд, албатта СНГ ташкил ёфт байни ҳамон давлатҳои ки пеш СССР дар дохили СССР буд, дар байни ҳамонҳо. хоб беҳтарин 13 саволаниз кор кардем. Биёед ба саволи чӣ бала мегузарад гузашт, 14 мегузарем. Ҳама вариантҳо ҳамин хел якта саволи бо флаг ёки бо герб ёки бо сурати шаҳрҳои Россия дорад. Укажите флаг России. Ҳама медонад ин чиза. хоб аз 15 то 20 5 саволи дигар ана саволҳо аз қонунҳои Россия аст. ин қонунҳое ки барои ману шумо дахл дорад, яъне барои мигрантҳо, барои гӯем иностранцо. хоб какое право Конституция Российской Федерации гарантирует иностранному гражданину на территории Российской Федерации? хоб кадом ҳуқуқро гуфтааст Конституцияи Россия ба шаҳрвандони хориҷӣ дар территорияи Россия медиҳад? хоб гуфтааст ки избирать в органе государственной власти, яъне мо ба ягон бе гражданство наметавонем бо ягон корхонаҳои давлатӣ кор кунем. Значит мо это якумиш туғри намебиёяд. Трудиться, яъне кор кардан, выбрать род занятия, яъне интихоб кардани касб барои ҳар яки мо Конституцияи Россия медиҳад, яъне ҳамин хоб ҳуқуқро барои ҳар яки мо метиҳад. Заниматься государственной должностью не, яъне ягон вазифаро гирифтанро не, айнан ҳамин трудиться, яъне меҳнат кардан, кор кардан ва касби худро интихоб карда, кори худро, кори фаъолиятро карданро хоб Конституцияи Россия барои ҳар як муҳоҷир медиҳад. хоб саволи 16. Имеет ли иностранный гражданин право приобрести недвижимость, имущество на территории Российской Федерации? гуфта истааст ки шаҳрвандони хориҷӣ ҳаққи ҳуқуқи хонаву дар хел тарҷума кунем агар гирифтан дар территорияи Россия дорад ё ки не? Бале, дорад, яъне имеет. Мо метавонем аз Россия квартира харем ёки ягон чӣ мегӯянд хона харем, яъне разрешение ҳаст, яъне имеет, право имеет. хоб дальше она имеет ли право иностранный гражданин вступить в брак на территории Российской Федерации? хоб дар инҷа савол ҳамин хел аст. гуфтааст ки шаҳрванди хориҷӣ ҳаққи ҳуқуқи дар территорияи Россия ба хоб ЗАГС бо ягон шахс даромадан дорад ё ки не? Бале, дорад. хоб да, ва дар инҷа гуфтааст ки да, но только с гражданками Российской Федерации. ҳо гуфтааст фақат бо шаҳрвандони Россия нет. Не, ҷавоби дуруст ҳа, яъне шумо дар инҷа метавонед бо дилхоҳ шахс, хоҳ ягон гражданини Ӯзбекистон қати ёки Тоҷикистон қати ё қирғиз куҷое набошад, аз ЗАГС гузашта чи яъне дар ҳаминҷа қонунӣ карда зиндагӣ кунед. Ба ҳамин хотир да мешавад, имеет право, да. хоб ана саволи 18. Какую цель выезда нужно указать в миграционной карте, чтобы получить патент? Кадом хоб вақте ки аэропорт бо омадед, ба фикрам одамое ки як бор дубора омада рафта ки ҳастанд дар Россия, ба Россия уже медонанд ҳамин вақте ки аэропорт ба дубора омадед, дар паспортный стол мепурсад ки мақсади омадан ба Россия чист. хоб дар оҷа мешавад работа, дар оҷа мешавад частная, дар оҷа мешавад учёба, дар оҷа мешавад туризм, мисол тамошокунӣ, лечение, дигар чизо. ана дар ҳамонҷа шумо агар кор кунӣ омада бошед ва патент гирифтан хоҳед агар, шумо бояд работаро указат кунед. ва дар инҷа айнан ҳамон чизро пурсидааст. гуфтааст ки кадом мақсадро бояд мусофир ёки шаҳрванди хориҷӣ дар миграциони карташ нишон диҳад, то ки патентро гирад. отдых
частная или работа? Работа. Шумо бояд работаро нишон дед. Яъне ҷавоби саволи 18 работа мешавад. Работа нишон медиҳад миграциони картаба ва албатта баъдаш шумо метавонед ба патент подават кунед и патент гиред. Хоб, ва саволи предпоследний 19 баъд аз ин якте дигар савол аст, ҳамин тамом. Для получения патента иностранный гражданин предоставляет в уполномоченную организацию документы в течение. Хоб, барои гирифтани патент гуфта истааст шаҳрвандони хориҷӣ бояд документҳои худашро, ҳуҷҷатҳои худашро ба органҳои дахлдор, органҳое ки патентро қабул мекунад, миграциониро дар назар дорад, подават мекунад документашро, яъне пешниҳод мекунад дар муддати 30 рӯзи корӣ, 20 рӯзи корӣ ва яъне 30 рӯз, 20 рӯз ё ки 10 рӯз. Албатта 30 рӯз, яъне ба шумо 1 моҳ вақт медиҳад, то ки шумо документатонро ҷамъ карда, ҳамин экзаменро супоред, аз доктор гузареду, хоб ва дигар документатонро карда, регистрация кунеду ба патент подават кунед. Ҳамин хел аст. Яъне дар инҷа ҷавоби дуруст 30 рӯзи корӣ мешавад. Хоб, саволи 19-ро низ мо қайти шумо как положено кор кардем. Анакнун саволи 20. Саволи 20 всегда ҳамин хел аст. 20 яъне верно или неверно мешавад. Шумо интихоб мекунед неверно или верно. Аввал биёед саволро мехонем. Иностранный гражданин, не покинувший территорию Российской Федерации в установленный срок, подлежит депортации. Конечно. Просто здесь аст ки шаҳрванди хориҷие ки хоб, яъне бинед, шумо ба срок медиҳад ва дар ҳамон вақти срок шумо бояд аз Россия баромада равед. Савол ҳамин хел аст. Агар гуфтааст иностранный гражданин ба яъне шаҳрванди хориҷӣ ба срок тиҳаду ӯ дар вақти ҳамон срокаш гузашта наравад, яъне аз Россия баромада наравад, ӯро ба депортация яъне пешниҳод мекунад ёки депортация мекунад. Ҳамин дуруст аст ё ки не? Шумо бояд гӯед ки хо, бале. Агар ки шумо ба срок тиҳад выдворение кунад ёки гӯяд ки то ҳамин срок аз Россия баромада рав, аз ҳисоби ки документат ягонча срокаш гузаштаги аст ёки чтобы пересекать кунед границара, набаромадед, накардед, шуморо депорт мекунад. Айнан ҳамин чизро дар назар дорад. Давайте завершидро зер мекунем ва мебинем ки чандташа дуруст кор кардем ва чӣ шуд. Завершид. Ваш результат. Аз 20 савол ба 20таш дуруст ҷавоб додем. Анакнун ҳозир салакак майда мекунем аз ҳисоби ки чӣ ба майда намешавад. Майда хеле мешудай. Хоб, анакнун бинед. Якум савол в гостинице шуд, дуюм савола ҷавобаш 9 часов вечера шуд, настройки шуд, сеюм савол, чорум савол вечером, панҷум савол водитель шуд. Правильный ответ. Шашум савол 6 июня шуд, ҳафтум савола ҷавобаш слушать, ҳаштумаша у вас, потому что шуд, нуҳум савола ҷавобаш, даҳум савола ҷавобаш День защиты Отечества шуд, 11 Санкт-Петербург, 12 савола ҷавобаш Франсия, 13 савола ҷавобаш 1991, 1991 год. Хоб, флаги Россия, трудиться, выбрать род занятий шуд, 15 савола ҷавобаш, 16 савола ҷавобаш имеет. Хоб, 17 савола ҷавобаш да, 18 савола ҷавобаш работа, 19 савола ҷавобаш 30 календарных дней и 20 савола ҷавобаш верно шуд. Хоб, смотрите, ин варианти сеюм буд. Яъне мо бо шумо варианти серо имрӯз кор кардем ва ҷавобаш ҳамин буд. Боз мегӯям китоб дар телеграм канали мо истодааст. Дуроед скачат кунед. Ана хоб ҳамин 20 варианти 20 гуфтам 11 варианти ки аст дар ҳамон китоб аст. Дуроед хоб то он вақте ки ман дигар вариантҳоро мебарам, пешакӣ тайёрӣ бинед. Агар ки пешакӣ экзамен дошта бошед, то ҳоли экзаменатон ҳоли вақт дошта бошад, агар хай ман дигар худохоҳад рӯзҳои наздик видеои варианти 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10ро мебарам, 10, 11ро мебинед. Но то он вақта интизор нашаведу, кам кам тайёрӣ бинед аз китоби мо. Хоб, ҳозир ман 1 дақиқа ба китобро мекушам, ба шумо нишон медиҳам. Китоб бепул аст ва ҳар яки шумо метавонед ин китобро
аз телеграм канали мо скачат кунед. Дар инҷа нависта мондагӣ ҳастам ки хоб ин дастур комилан ройгон дода мешавад. Агар ягон кас ба шумо фурӯхтанӣ шуд, ин уже қаллобӣ аст, яъне мошенникӣ аст. Дурои дар ҳамин ҷо китоб ҳаст. Телеграм канали мо инаҳай, номаш Школа Ле. Ҳаминро постед ва всё телеграм канали мо медроед, скачат мекунед, тайёр мебинед, мехонед. Иншааллоҳ, албатта бо хости Худо, бо кӯшиши худатон аз экзамен мегузаред. Хоб, ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. Агар ки ба шумо видео маъқул шуда бошад ва хоҳед ки дигар варианташро барорам, албатта ба видео лайк монед ва комментария ба фикрҳои худро нависед. То дарсҳои дигар, то видеоҳои дигар, дар паноҳи Худо бошед. Хайр, ба ҳар яки шумо дар экзаменҳои патент муваффақият.